أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سحر چی است؟ سحر معامله با شیطان است، یعنی داد و گرفت، همکاری کردن با شیطان ها و با آنها نزدیک شدن که به سبب این بسیاری ضررها را در مجتمع، در جامعه، در انسانها، در خانواده ها، در دوستی بین انسانها پیدا میکند. بعضی از سحر ساحران، جادوی جادوگران تا به حد میرساند که انسانها را چی میکشد، به قتل و کشتار میرساند و بعضیش انسانها را یک عمر تا مدت طولانی در کسلها گرفتار کرده، یعنی از حیات آسایشتش محروم میسازند. سببهاش همی است. و بعضی از نشانه های سحر و عاقبت های سحر جدا ساختن بین زن و شوهر است. یعنی در جامعه سحر بسیار ضررهای زیاد به وجود می‌آورد. اما دانستمانیم که سحر به اذن الله، یعنی به علم الله واقع میشه. اگر الله بخواهد، اگر الله یعنی اراده کرده باشه، همون سحر ساحر به انسانها تاثیر میرسانه. اگر اراده نکرده باشه، اراده الله نرفته باشه، اون ساحر به اون سحرش هیچ کار کرده چی نمیتوند. یعنی سحر به عین خودش، به ذات خودش هیچ تأثیر رسانده نمیتواند. خب انسان هنگامی که جادوگر شده میتونه که به الله کافر شوه، به دین الله کافر شوه، به رسالت پیغمبر کافر شوه، به قرآن کافر شوه. در همه حالت ساحر میتونه که سحر خودت چی تأثیرگذار کنه به مردم و قرآن را پس خود بگذاره و قرآن انکار بکنه و قرآن خار، یعنی خار نگه بداره و خلاف حکم شریعت عمل بکنه و با جنها، با شیطانها همکاری و نزدیکی بکنه. در اون حالت ساحر میتونه که ساحر شوه و سحر وی تأثیرگذار باشه. در این دلیل هم هست آیت قرآن، استعذ بالله ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين اوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. وقتی که پیغمبر به آنها آمد، یعنی محمد صلی الله علیه وسلم به رسالت مبعوث شد و تورات از جانب الله بودنش تصدیق کرد برای یهودیا، آنها چیکار کردند؟ کتاب تورات پس خود گذاشتن، یعنی انکار کردن و عمل نکردن با اون، همچنانه که نمیدانسته باشند. خب بعضی از نتیجه های سحر انشاءالله بیان میکنیم. ساحر، جادوگر از بزرگترین فسادکارا در روی زمین هستند، جادوگرها، زیرا که فساد معنوی، فساد روحی، فساد اخلاقی، فساد اجتماعی، همه فساد چی به وجود میارن. استعیذ بالله. قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله ان الله لا يصلح عمل المفسدين. موسی علیه السلام با ساحرایی که سحر آوردن در نزد موسی علیه السلام، اون سحر تخیل بود، یعنی خیالی بود که هر بنده که داشتن می آوردن به مثل مار می جمید، اونا میگن سحر تخیل. در نظر مردم می نماید که گویا که یگم مار باشه، یگم جاندار باشه که حرکت میکنه. و حضرت موسی علیه السلام گفت که اون چیزی که شما آوردین این سحر است، هر آینه به شک و شبهه الله اون زود به زودی باطل میسازه. در حقیقت واقعا الله اصلاح نمیگردانه، یعنی درست نمیگردانه، به اصلاح نمیاره عمل چی را؟ فسادکارا را. در این آیت الله ساحرا را، جادوگرا را فسادکار نامید، فاسد نامید. خب ساحر، جادوگر کافر است به الله گفتیم، یعنی به الله کافر میشه. الله چی میگه در قرآن؟ استعذ بالله و ما يعلمان من احد حتى يقولا انما نحن فتنة فلا تكفر. و میگه ساحر ҳаргиз наҷот намеёба, ҳаргиз растагор намешавад. Агарчанде дар як лаҳза, як муддат, як замони муайяне дар назди мардум он растагор шудагӣ асту бурд кардагӣ аст, аммо дар воқеъ он растагор нест, он хасорат дидагӣ аст, зиён дидагӣ аст. Аллоҳ чӣ гуфт? Астағфируллоҳ, вала юфлиҳу ссоҳиру ҳайсу ата. Ҳаргиз соҳир ба он сеҳре ки мекуна, ба он шаъвадае ки мекуна, ба он ҷодуе ки мекуна, ҳаргиз чӣ наҷот намеёбад, растагор намешавад. Хуб, сеҳр оқибаташ хароб кардани хонаҳо аст. Чӣ қадар хонаҳои мардума хароб мекунад, зиндагии мардума талх мекунанд ҷодугаро ва дар ҷомеа фитнаву фасода чӣ паҳн мекунанд. Дар имони инсонҳо зарар воқеъ мекунанд, халал мерасонанд. Дар дини инсонҳо, дар рӯҳияи инсонҳо, дар ҷисми инсонҳо, дар иқтисоди инсонҳо, дар фарзандои мардум чӣ қадар зиёну зарари бисёрро воқеъ мекунанд. Ҳаргиз мега соҳир хайру хубӣ намеёрад, балки баръакси ин зиёну зарараш аз он зарра фоидае ки мардум гумон мекунанд ки он фоида аст, чӣ қадар зиёд аст. Ва мега ҳаргиз дуруст нест, ҷоиз нест барои бандаи мусалмон ин ки агар ба Аллоҳ якто воқеан имон дошта боша, агар воқеан мусалмон боша, агар воқеан муъмин аст, ба ягонагии Аллоҳ бовар дора, ба тақдири некию бадӣ аз ҷониби Аллоҳ аст бовар дора, ба ин бовар дора ки ҳар як дарду ранҷу машаққату сахтиву яъне кулфату ғаму андӯҳу фақру тангдастие ки ба ӯ меояд имтиҳоне аст аз ҷониби Аллоҳ. Агар воқеан имон дора, ҳаргиз бояд чи ба соҳир сару кор нагира, пеши соҳир, пеши ҷодугар бояд наравад. Агарчи мега омаданаш пеши ҷодугар ин бошад ки ба сеҳри ҳаму ҷодугар, ба сеҳри ҳаму соҳир як сеҳри дигара боз кунад. Масалан, я инсон дар сеҳр гирифтор мешавад, я инсона ҷоду мекунанд, я инсона сеҳр мекунанд. Ӯ инсон мехоҳад ки ҳамин сеҳриш кушода шавад, ҳамин сеҳриш ботил шавад, ҳамин мақсад маризиш ки ба сабаби ҳамин сеҳр аст аз байн бирававу шифо биёвад. Ҳамин пеши корш ки яъне муҳкам аст, ба сабаби ки як соҳири, як ҷодугаре ба сеҳр пеши кори ира бастай, мехоҳад ки он кушода бишавад, ё ки бахташ, ё ки як мушкили дигаш. Ҳаргиз мега бояд пеши ҷодугар, пеши соҳир, пеши фолбин наравад. Ва ҳаром аст дар шариат пеши ҷодугар, пеши фолбин, пеши соҳир рафтан. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармоянд: ман ата аррофан фасаалаҳу ан шайин фасаддақаҳу бима яқул лам туқбал лаҳу салату арбаина лайла. Ҳар инсоне ки пеши як ҷодугар, пеши як фолбин, пеши як соҳир мерава, аз он як чиро мепурса ва вақте ки он ҷавобаш метия аз илми ғайб, мега ман илми ғайба медонам, ҳамин мушкили тура фалонӣ кардагӣ аст, дар фалон ҷо бурда ба ҷо кардагӣ аст, фалон кори тура бастагӣ аст, ини хеле кор кун, пеш кор кушода меша, ини корро амал анҷом бите, ини кори куфру ширка анҷом бите, корот хуб меша. Агар боварш куна, ҳолон ки он аз ғайб гап мезана, наъузу биллоҳ, боварш куна, ҳамон инсона мега намози чилрӯзаш, чилшабаш дар даргоҳи Аллоҳ қабул намеша. Ин аст оқибати ҷодугар ва пеши ҷодугар рафтан. Ва дар дигар ҳадис мега фақад кафара бима унзила ала Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам. Инсоне ки пеши ҷодугару пеши соҳир мерававу аз ӯ як чи мепурсаву аз ӯ ҳуҷҷат мепурсаву уна бовар мекуна, тасдиқ мекуна, ба Қуръони Муҳаммад, ба он рисолати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам кофир шудааст инсон. Зеро бовар кард ки соҳир илми ғайба медонад. Сабабаш ҳамин аст ки инсон яъне аз Аллоҳ надонисту пеши Аллоҳ нарафт, аз Аллоҳ талаб накард, истиғфор накард, руқияи шаръӣ нахонд, ба Қуръону ба дуоҳои маъсурае ки аз Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ворид шудааст дар борае ки инсона он ҳар рӯз ки мехона ӯ сеҳр таъсираш намекунад, вақте ки он оятҳои руқияро бихона сеҳр аз ӯ берун мешавад ва зарару зиён аз ӯ дур мешавад, инҳоро анҷом надод, ба инҳо амал накарду пеши ҷодугар рафт, пеши соҳир рафт, ӯро пурсид, ӯро бовар кард, боз чанд пулу пайси зиёда ба ӯ доду худаш чӣ Як бора дар балои бад худша гирифтор кард. Ба ҳамон хотир шоир мега, ки сирри ғайбӣ кас намедонад ба ҷуз Парвардигор. Ҳамин сирри ғайба, астаъизу биллаҳ, олимул ғайби ва шаҳада, ин сифати Аллоҳ аст. Донандаи сирри ғайб ва ошкори мо Аллоҳ аст. Алламул ғуюб, донандаи ғайб Аллоҳ аст. Ҳатто пайғамбарҳо ғайба намедонистанд. Ҳатто дар бисёр оятҳову дар бисёр қиссаҳо мехонем, ки ки пайғамбарҳо ҳатто ғайба намедонистанд. Ҳаргиз ғайба, магар он чизе ки илла ман иртадо мин расул, яъне ғайба Аллоҳ худаш медона, ба ҳеҷ кас ошкор накардааст, магар он чизе ки ба пайғамбарош гуфта. Масалан, дар замони ҳозир баъзе аломатҳои, нишонаҳои қиёмат ки омадасту меояд, Аллоҳ ба пайғамбараш гуфт, ки эй пайғамбар, дар охири замон аз уммати ту ду гурӯҳ инсонҳое меоянд, ки худаш пайғамбар са салам гуфтанд: синфани мин уммати мин аҳли нар лам араҳума, ду гурӯҳ аз уммати ма ҳастанд, ки аз аҳли дузах ҳастанд, ман дидагӣ нестам онора. Якумш ки риҷалун маъаҳум сият ядрибуна биҳа нас, мардҳое ки дар даст хеле чӯбҳое доранд, ки ба онҳо мардуми бегуноҳа мезананд, мисли ки ҳоли бегуноҳ бисёрро ба туҳмат мезананд, ҳамон дар дастшон аз ҳамон аст. Ва гуфтанд: ва нисаун касиятун ариятун маилатун мумилат ла ядхулна алҷанната руусуҳунна кааснимати лбухти лмаила ла ядхулна алҷанната ва ла яҷидна риҳаҳа. Дар сарошон, гуфтанд, мисли куфони шутур аст, либосҳои пӯшидагӣ ҳастанд, ки таношон либос аст, аммо бараҳна аст, зераш метоба, таги ҳамун либос метоба, ҳамун тани ҳамун зан ҳамаш намоён аст ва либос часпидааст дар танаш. Ҳар гоҳ ки дар роҳ мерава, ба майл карданаш дигар мардҳоро ба худаш таваҷҷӯҳ мекунад, таваҷҷӯҳи дигарҳоро бар худаш ҷалб мекунад. Ҳамон хели занҳо ва ҳамон хели мардҳо, гуфтанд, бӯи ҷанната намефаҳманд. Ва инна риҳаҳа латуҷаду мин масирати када ва када, ва зеро ҳар оина, ҳолон ки бӯи ҷаннат аз масира, аз дурии чӣ қадар роҳи зиёд ба машоми инсони муъмин мераса, дар машоми онҳо, дар димоғи онҳо намерасад. Гуфтанд, ки сирри ғайбӣ кас намедонад ба ҷуз Парвардигор. Ҳар касе гӯяд, ки медонам, аз ӯ бовар мадор. Ҳар касе бигӯяд, ки ман илми ғайба медонам, аз ӯ ҳаргиз бовар накун. Як инсони фосиқ, як инсони бедин омад пеши як шайх, гуфт, ки ман сирри ғайба медонам, ман мехоҳам, ки қатъи ту баҳс бикунам. Гуфт, ки ба як шарт. Шайх гуфт, ки ба як шарт ман қатъи ту баҳс мекунам, вақте ки ту сирри ғайба бидонӣ. Вай инсони ғайридин гуфт, ки ба кадом шарт? Гуфт: вақте ки ту сирри ғайба медонистӣ, ту медонисти шарти мара. Вақте ки ту шарти мара намедонӣ, ки ман чӣ шарт дорум дар қалбум, ту аз куҷо мегӣ ман сирри ғайба медонам? Мустафо ҳаргиз нагуфтӣ, то нагуфташ Ҷабраил, Ҷабраилаш ҳам нагуфтӣ, то нагуфташ кирдугор. Пайғамбар с салам аз пеши худаш ҳеч намегуфт. Астаъизу биллаҳ, ва ма янтиқу ани лҳава ин ҳува илла ваҳю юҳа. Ҳаргиз пайғамбар аз пеши худ ҳаргиз ҳечи нагуфтааст. Маг нест ин Қуръон, ин суннат, магар ваҳе ки аз ҷониби Аллоҳ чи ваҳй шудааст, яъне аз ҷониби Аллоҳ фиристода шудааст. Ҳатто ки ҳадисҳои пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳам мегӯем, ки аз ҷониби Аллоҳ ба пайғамбар с салам илҳом шуда, аз пеши худ ҳечи нагуфта пайғамбар с салам. Хуб, ва мега соҳир, гуфтем, ки инсонҳо мераванд пеши ӯ. Аз инсонҳо чӣ талаб доранд? Масалан, як инсон мариз аст, як инсон мушкилӣ дора, пеши ҷодугар мерава. Ҷодугар мега: барои ман як мурғ кушта биёр, барои ман як гӯсфанд, як буз, як муш, як ҳайвони дигаро кушта биёр. Масалан, ном мегира, мега: вақте ки куштӣ, гӯши ҳамуро каме бурида бикун, хуни ҳамуро гирифта дар як банд, дар як таноб молида бикун, пеши ма биёр. Ва инам бечора бовар мекунад, меёра ҳаму буза, мехара ё ки мурға ё хуруза, гӯши ҳамуро ё ки гардани ҳамуро, як ҷои ҳамуро бурида, хун мекуна, дар банд мегира, хуни ҳамуро мешака, меёра, ба як ҳисоби худаш ӯро, яъне ҷодугарию фолбинӣ мекуна. Мега: ма тура шифо метиҳам, наузу биллоҳ, ма тура фарзанд метиҳам, ма тура ҳоҷата бироварда мегардонам, ма ӯ нафаре ки ай ту гум шуда рафта, ма пайдош мекунам. Наузу биллоҳ, ин гапҳои куфра гап мезанам. Як инсон, як қисса аст, қисса. Як инсон, мега, як гӯсфанди калона ҷодугар талаб кард, ки пеши ма биёр. Ӯ инсон як гӯсфанди калона гирифт, гӯсфанди чоқ такла гирифт, пеши ҳамун ҷодугар овард. Вақте ки дар ҳавлӣ, мега, як кат мондагӣ буд, ҷодугар дар болои кат шишта буд ва ин одами маризам, касалам дар назди шиштагӣ. Гӯсфанда оварда, гуфт: чӣ корш кунам? Гуфт: гӯши ҳамира бубур. Гӯши ҳами гӯсфанда бубур, хун шава. Гуфт, ки хуни ҳамира гирифта дар банд, яъне молиш дите. Гирифт хуни ҳамуро дар банд, чӣ, молиш дод. Ва мега, банд як тарафаш дар гардани ҳами одами касал ва як тарафаш дар гардани ҳамун гӯсфанди такла, гӯсфанди калон. Ва мега, вақте ки хуна мемолид дар ҳамун банд, дар зери ҳамун кат як саги калон хобид аз ҳамун инсон. Вақте ки, мега, бӯи хуна саг фаҳмид, якбора ҳуҷум кард тарафи ҳамин гӯсфанд, ки гӯсфандам ба қавли мо турид мегӯем, гирехт. Ва бандам дар гардани инсон буд. Мега, ҳамчунон кашид, ки инсон, ба фикрам, фавт кардам инсон, яъне аз бади кори худаш, ки мақсад бо ҷодугар ҳамкорӣ кард, бар сари худаш як балои калона чӣ овард. Ба ҳамон хотир, мега, вақте ки пеши ҷодугар меояд, ҳамин чизоро аз ӯ талаб мекунад: як гӯсфанд мекушӣ ё ки як хуруз мекушӣ, вақти куштан бояд номи Аллоҳа нагирӣ. Мега, вақте ки мекушӣ, бояд номи Аллоҳа нагирӣ, ҳатто номи кадом шайтонҳоро, номи кадом ягон касе ки худаш мега, ӯро ба забон биёр. Ва дигар шарташ ин ки як ҷои махсус, мега, ӯро бикуш. Инай шартош барои то ин ки ба ҳамун ҷинҳо, ба ҳамун шайтонҳои калон наздик шава. Хоб, ба ҳамин кор уна чӣ кор мекуна? Сеҳр мекунаву ба ҳамун кор он амале ки мехоҳа, анҷом метиҳа. Хоб, мега, ҳамаи ин чи аст? Ширки ба Аллоҳ аст, аз амалҳое аст, ки дар шариати ислом ҳаром аст. Инсони мусалмон бояд аз ин чизҳо дур бошад. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам чуноне ки дар ҳадис гуфтанд: اجتنبوا السبع الموبقات. Аз ҳафт коре ки, аз ҳафт амале ки инсона ҳалоки ҷисмӣ, ҳалоки рӯҳӣ, ҳалоки, яъне дунёву охират, ҳалоки имонӣ месоза, аз ҳамин ҳафт кор дур бошен. Яке аз ҳамин чи аст? Сиҳр аст. Бо ҷодугар, бо фолбин, бо коҳин, бо он нафаре ки даъво мекуна, ба ҳамин корҳо сару кор дора, ҳаргиз, мега, шумо дур бошен, ҳамкорӣ накунен, ки худтона дар ҳама ҳолат, гуфтем, имонтонам аз даст метиҳен, пулу пайсатонам аз даст метиҳен, ҷонтонам аз даст метиҳен, дунёву охират ҳамааш аз даст метиҳен. Ва дар таърих то имрӯза ҳамин корҳо бисёр, яъне, ба вуқӯъ пайваст. Хуб, як чанд корҳое ки ҷодугаро анҷом метиҳанд, мегӯем, баъд иншоаллоҳ дуо мекунем. Хуб, ҷодугар ба хотире ки ҷодугариш, ба хотире ки сеҳриш таъсир бикуна, аввал гуфтем, ки бо шайтонҳо сари кор мекуна, ҷинҳоро сардори худ қарор метиҳанд ва онҳо фармонаш метиҳанд, ки яъне бояд Қуръона, Қуръони азимушан, ки китоби муқаддаси мо аст, бояд бо хуни, яъне, нопоке ки аз моҳонаи зан аст, ба ҳамон навишта бикунанд. Наъузу биллоҳ, ин кори куфршона бибинед. Ба хотире ки ҳамун сеҳрш анҷом биёва, ҳамин корро, мега, анҷом бите. Ин воқеият аст. Соҳиро касе, мақсад, бупурса, меган, агар ки наздикш боша ба он. Наъузу биллоҳ, ин кори куфра анҷом метиҳанд. Хуб, дигар ин ки Қуръона дар ташноб, дар ҳоҷатхона мехонанд. Дигар ин ки оятҳои Қуръона баръакс мехонанд, яъне ба Қуръон кофир мешаванд, ба дини Аллоҳу ба рисолати пайғамбар, ба инҳо кофир мешаванд, то ин ки ҳамун корошон чӣ анҷом биёбад. Ва дигар бисёр корҳои баде ҳаст, ки, яъне, гуфтанаш дар забони инсон ҳеҷ намеояд, ҳеҷ дуруст намеояд дар ақли инсон. Ба хотире ки ҳамин дунёи дурӯзашона, яъне, ороиш битиҳану хуб зиндагӣ бикунанд, ҳолон ки воқеан ҳамин ҷодугарҳо, соҳирҳо, фолбинҳо ҳаёти осоиштаву ором надоранд. Ба хотире ки Парвардигор дар Қуръон гуфта: أعوذ بالله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Огоҳ бошед, ба зикри Аллоҳ дилҳо оромиш меёбад. Онҳо чӣ кор мекунанд? Онҳо ҳамеша дар фармони ҳамун ҷинҳо ҳастанд. Агар як рӯз, як лаҳзаву як муддат аз фармони он ҷинҳое ки итоатшон мекунанд, берун бошанд, болошон фишор меоранд. Ҳамун ҷинҳо фишор меоранд, ки ҳамин корро боз анҷом бите, ҳамин корҳои ҳарома. Агар анҷом надод, дар занаш ё ки дар фарзандаш ё дар хонадонаш як зарар меорад: ё фарзандша қатл мекуна, ё дар як касал гирифторашон мекуна. Яъне он дигар ба ҳаму худша баста карда, муттаҳами ҳамо кардагӣ аст. Як инсоне ки намозша намехона, оне ки якташа ҷугӣ аст, мо лулӣ мегем, не, ҷугӣ, он шидай ҷодугар, он шидай соҳир. Мардум даста даста пеши вай рафта, онро бовар карда, бо, яъне, корҳои шаъвазаву сеҳру ҷодуи он бовар карда, чиз Пулу моле ки доранд, ай даст мерава. Ҳатто ҳамун зиндагӣ фарзандшон чӣ хуб намешавад. Мехоҳад, ки фарзандшон, масалан, зиндагиш хуб шава, мехоҳанд, ки пеши коршон хуб шава, аммо баръакс зарару зиёне ки бар саршон меояд, дигар ҳеҷ роҳи халосӣ намеёбанд, ба хотире ки аз Аллоҳ надонистанд, яъне мушкилашонро сабр накарданд, ба Қуръон рӯ наёварданд, ба аҳодиси Пайғамбар салам рӯ наёварданд. Астаъизу биллаҳ: ва ман аърада ан зикри фа инна лаҳу маишатан данка ва наҳшуруҳу явма алқиямати аъма. Аллоҳ мегӯяд, ки ҳар инсоне ки аз зикри мо, аз Қуръони мо, аз ҳидояти мо, аз дини мо рӯ бугардона, мо барои ӯ зиндагии танг метем, зиндагии танг метем шуд дар ин дунё. Ба ҳамон хотир як инсоне ки худаш панҷ вақт намозша нахона, я инсоне ки дар роҳи Аллоҳ худаш мустақим нест, я инсоне ки як махлуқи заифи, яъне нопок аст, чӣ хел мо пеши ӯ рафта аз ӯ чӣ мехоҳему, ӯра суханоша бовар мекунем, уна ба гуфти ӯ амал мекунем, фикр мекунем, ки яъне саодати мову хушбахтии мову, яъне кушоиши кори мову натиҷаи амалҳои мо дар дасти ин аст? Не, ҳаргиз. Аллоҳ чӣ мега? Бисмиллаҳи раҳмони раҳим: ва иза саалака ибади анни фа инни қариб уҷибу даъвата даъи иза даъан фалйастаҷибу ли валюъмину би лааллаҳум яршудун. Вақте ки мега, ҳар вақто ки бандаи ма, бандаҳои ма ба ма, яъне ба сӯи ма рӯ биёранд, аз ма пурсанд, пас ма қариб ҳастам ба бандаҳом, хеле наздик ҳастам ба бандаҳом, қабул мекунам, мега, дуои дуокунандара. Ҳар инсоне ки сар хам куна, пеши ма дуо куна, мега, тазарруъ куна, ма дуои ӯро қабул мекунам. Дар ҳолатҳои саҷда, дар нимаҳои шаб, дар ҳолатҳои, яъне баъд аз намозҳои азон, баъд аз намозҳо, баъзе ҳолатҳои қабули дуо дуо куна, ма дар ҳар ҳол дуои бандаҳоро қабул мегардонам. Бояд бандаҳо чӣ куна? Ба ма имон биёранд, дуо бикунанд, то ки чӣ? Ҳидоят биёбанд. Ҳамеша мо бояд ба Қуръон, ба ҳадис, ба зикру азкоре ки Пайғамбар салам амр карда, ба он рӯ биёрем. Пайғамбар салам мега, ки ҳар инсоне ки як ҷо рафт, як маконе рафт, поин шид, ҳар вақте ки як ҷо рафт, буга ки аъуду бикалимати ллаҳи таммати мин шарри ма халақ, се бор ҳамин калимаро зикр куна, то ки аз ҳамонҷа буроя, ягон чиз, ягон ҷондору ҳашарот ба ӯ зарар расонда наметавонанд. Ё ки инсоне ки субҳ буга се бор бисмиллаҳи аллади ла ядурру маа исмиҳи шайъун фил арди вала фис сама, се бор субҳ буга, то бегара дар амони Аллоҳ мемона. Агар шаб буга, то субҳа дар амони Аллоҳ мемона, наметавона як ҷондор, як ҳашарот, як инсони зараррасон ба ӯ зарар бирасона. Ин аст, ба Қуръон бояд рӯ биёрем, ба ҳадис рӯ биёрем, то ин ки аз ин зарарҳои моддиву маънавӣ, ки дар муҷтамаъ имрӯз паҳн шуда, эмин бимонем. Ва салла Аллоҳу ала хайри халқиҳи Муҳаммад ва олиҳи ва асҳобиҳи аҷмаин.